ҳукми ислом дар мавриди зинда кардани осори исломӣ ба монанди ғорисавр ғориҳиро ва ғайраҳо чист ҷавоб таваҷҷӯҳ ба осори исломӣ ба сурати эҳтиром ва таъзим сабаби расидан ба ширк мешавад ва ба чизҳое ки ба гумонашон муфид буд майлу рағбат пайдо мекунанд ширк навъҳои зиёде дорад ки мардум онҳоро намедонанд агар шахсе дар канори ин осори исломӣ биистад бибинад ки инсонҳои ҷоҳил чӣ гуна хоки инҳоро маҳз карда ва дуо ва талабӣ кӯмак мекунанд ва тасаввур мекунанд ки ин кор наздикшудан ба аллоҳ ва сабаби шифо ёфтан аз касалиҳо мешавад бисёре аз гумроҳон бо ташвиқи мардум дар зиёрати ин маконҳоро манбаи даромаде барои худ дуруст карданд ва ғолибан дар ин маконҳо шахси солеҳе ки мардумро насиҳат кунад нест балки тавре зикр шуд танҳо касби даромад аст имомтирмизӣ ва дигарон бо санади саҳиҳ ривоят мекунанд ки фармудан дар ҳоле ки нав мусалмон шуда будем ҳамроҳи паёмбар сл всам ба сӯи ҳанин ҳаракат кардем дар ин замон дарахти зоти анвод барои мушрикон муҳтарам буд дар сояи он бо истироҳат менишастанд ва аслиҳаҳои худро бо он овезон мекарданд аз канори яке аз ин дарахтҳо гузаштем ва ин саҳнаро мушоҳида кардем ва паомбар с л всм гуфтем эй расули аллоҳ барои мо ҳам дарахтеро таъин кунед ончуноне ки инҳо дарахте доранд паомбар сл л всам фармуданд субҳаналлаҳ ин ҳамонанди гуфтаи қавми мусо алайҳиссалом аст ки хитоб ба вай карда гуфтанд ту ҳам барои мо маъбудоне қарор деҳ ҳамон гуна ки онҳо маъбудоне доранд қасам ба он зоте ки ҷонам дар қабзаи ӯст ҳатман аз роҳ ва равиши гузаштагон пайравӣ мекунед агар зинда кардани ин осор бо зиёрати онҳо амали ҷоиз мебуд ҳатман паомбар сл л ли вслам ин корро анҷом медоданд ва ё бо он дастур медоданд ва ё ин ки саҳобагон ки огоҳтарин мардум ба шариат ва маҳбубтарин инсонҳо дар назди паомбар сол л л всам буданд мардумро ба ин кор роҳнамоӣ мекарданд аз паомбар сол ал ал всалам ҳеҷ як аз саҳобагон ривоят нашудааст ки онҳо ба зиёрати ғори ҳироъ ё ғори савр ё дарахти байъати ризвон рафта бошанд хулосаи сухан ин аст ки зиёрати ин осорҳо ва ҳамвор кардани роҳҳои расидан ба онҳо дар шариат ҷойгоҳе надорад бар уламо ва донишмандону мутаваллион ин амр воҷиб аст ки ба ҳадафи ҳимоят аз тавҳид ва яктопарастӣ аз ин гуна моле ки сабаби расидан ба ширк мешавад дурӣ ҷӯянд